дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон яке аз пешсафони рейтинги ҷаҳонии фарогирии кӯдакон ба таҳсили томактабӣ гардид. россия квота барои донишҷӯёни тоҷикро то 1000 ҷойи буҷавӣ афзоиш медиҳад. сабуки ба муҳоҷирон ҳуҷҷатҳоро дар душанбе супорида патентро дар Москав мегиранд. дар душанбе аз корнамоии собиқадорони ҷанги бузурги ватанӣ филмномаҳо сабт мекунанд. бонки эсхата ва биржаи байни бонки асъори Москав дар таърихи биржа аввалин муомилотро бо сомонӣ нисбат ба рубли русӣ амалӣ намуданд. фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъин намудани интихоботи машваратчиёни халқии суди вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон, судҳои вилоят, шаҳри Душанбе, шаҳр ва ноҳияҳо мутобиқи моддаи 69 Конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва моддаи 20 Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи судҳои ҷумҳурии тоҷикистон фармон медиҳам. интихоботи машваратчиёни халқии суди вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон, судҳои вилоят, шаҳри Душанбе, шаҳр ва ноҳияҳо аз 21 ноябр то 21 декабри соли ҷорӣ гузаронида шавад. раисони вилояти мухтории кӯҳистони бадахшон, вилоятҳо, шаҳри Душанбе, шаҳр ва ноҳияҳо дар муҳлати муқаррар намудаи банди якуми ҳамин фармон гузаронидани интихоботи машваратчиёни халқиро мувофиқи низомнома дар бораи машваратчиёни халқӣ таъмин намоянд. президенти ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 10 ноябри соли 2022. тоҷикистон дар радифи 10 кишвари ҷаҳон барои ҷалби кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар ҷойи дуюм қарор гирифт. дар ин бора Амид Ховар бо истинод ба нашрияи Finance Inquirer ки натиҷаи таҳқиқоти байналмилалии гурӯҳи тадқиқоти Осиёи Марказӣ, маълумоти ЮНИСЕФ, Бонки ҷаҳонӣ ва ташкилоти ҳамкории иқтисодӣ ва рушд рейтинги динамикаи ҷалби кӯдакон ба муассисаҳои таҳсилоти томактабиро нашр кардааст хабар медиҳад. дар радифи 10 кишвари ҷаҳон ҷумҳурии Ӯзбекистон бо 59% ҷалби кӯдакон дар ҷойи аввал, Тоҷикистон бо 33% ҷалби кӯдакон дар ҷойи дуюм ва Беларус бо 7% дар ҷойи сеюм қарор гирифтааст. гуфта мешавад ки дар ин ҳисобот тамоюлҳои дарозмуддати таҳсилоти ибтидоии кӯдакон дар солҳои 2018-2020 шарҳу тафсир шуданд. тибқи маълумоте ки дар ин ҳисобот оварда шудааст, вазъи таълиму тарбияи томактабӣ дар аксари минтақаҳо ё рӯ ба рушд овардааст ё ба минтақаи рушди манфӣ гузаштааст. федератсияи Россия ба зудӣ теъдоди ҷойҳои буҷавӣ дар донишгоҳҳоро барои шаҳрвандони Тоҷикистон то 1000 ҷо ва бештар аз он афзоиш медиҳад. дар ин бора ба тас муовини раиси ҳукумати Россия Алексей Аверчук зимни ҷанбасти натиҷаҳои ҷаласаи 8-уми комиссияи байниҳукуматии Тоҷикистон ва Россия оид ба ҳамкории иқтисодӣ ки ҳамраиси он аст хабар дод. квотаҳои таҳсили донишҷӯёни тоҷикро дар Россия беш аз 1000 нафар ва зиёда аз он низ афзоиш хоҳем дод, гуфт Аверчук. ба гуфтаи ӯ ҷонибҳо дар баробари масъалаи маориф ва фарҳанг ба соҳаи сармоягузорӣ низ таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир намуданд. аз ҷониби Тоҷикистон имконияти хеле хуби сармоягузорӣ пешниҳод шудааст ки мо онҳоро баррасӣ хоҳем кард. гурӯҳи махсусе таъсис медиҳем ки ин масъаларо дида барояд, зикр намуд Аверчук. ӯ инчунин дурнамои ҳамкориро дар соҳаи кишоварзӣ, саноати насоҷӣ, имкони дастгирии лоиҳаҳоро дар соҳаи илмию технологӣ зикр намуд. дар шаҳри Душанбе намояндагии муассисаи давлатии буҷавии шаҳри Москав маркази сершуғли муҳоҷират дар Тоҷикистон ба фаъолият оғоз кард, иттилоъ додааст дафтари матбуотии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ. маркази мазкур аз сӯи муовини вазири меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон Шаҳноза Нодирӣ ва муовини сарвазири Русия Алексей Аверчук ифтитоҳ гардид. зикр гардид ки ифтитоҳи намояндагии маркази сершуғли муҳоҷират ба рушди минбаъдаи муносибатҳои дӯстона ва ҳамкориҳои мутақобил судманди Москву Душанбе мусоидат мекунад. фаъолияти ин намояндагӣ ба шаҳрвандони Тоҷикистон барои кори муваққатӣ дар шаҳри Москав ва вилояти он мусоидат намуда, ба онҳо имкон медиҳад ки дар қаламрави кишвар бастаи ҳуҷҷатҳои зарурӣ ба монанди ба қайдгирии муҳоҷиратӣ бо кор таъминшавӣ дар шаҳри Москав ва вилояти онро омода намоянд, хабар додааст Аверчук. иттилоъ дода шуд ки намояндагӣ дар ҳамкорӣ бо идораҳои ваколатдории Тоҷикистон барои ҷустуҷӯ ва интихоби кормандони дору
иттилоӣ малака ва тахассуси зарурӣ барои кор дар лоиҳаҳои муҳимтарини шаҳри Москав як қатор тадбирҳоро амалӣ менамояд. Ин имкон медиҳад, ки механизми муассири ҷалб ва ба кор таъмин намудани шаҳрвандони Тоҷикистон барои фаъолияти меҳнатии муваққатӣ дар шаҳри Москав ва вилояти Москав таъсис дода шавад, зикр кардааст вазорат. дар шаҳри Душанбе наворбардории филмҳои мустанад дар бораи собиқадарони ҷанги бузурги ватанӣ идома дорад. Дар ин бора дар телеграми канали Хонаи Русия дар Тоҷикистон хабар доданд. Дар пойтахт гурӯҳи наворбардории лоиҳаи ҷанги ман, ки аз Москва омадааст, кор мекунад. Қаҳрамонони филмномаҳо 5 собиқадор аст. мусоҳибаҳо бо онҳо дар Осорхонаи миллии Тоҷикистон, шӯрои собиқадорони шаҳри Душанбе ва инчунин дар хонаҳои собиқадорон баргузор мегардад. Тоҷикистон даҳумин иштирокчии лоиҳа гардид, ки бо собиқадоронаш сабти филмномаҳо сурат мегирад. Бойгонии видеоӣ бо хотираҳои собиқадорон толи 20 сол нигоҳ дошта мешавад. Ба ташаббус имкон дод, ки хотираи қаҳрамонии бештар аз 500 нафар одамон абадӣ гардонида шавад, қайд карданд аз Хонаи Россия. Филмҳо дар шабакаҳои телевизионии Русия, дар Осорхонаи Халаба дар Москав ва дар интернет низ намоиш дода мешаванд. Ба гуфтаи Борис Вишняк, коргардони кулли ин тарҳ, нусхаҳои филмҳо ба муассисаҳои таълимӣ ва осорхонаҳои кишварҳое, ки дар он ҷо наворбардорӣ сурат мегирад, низ тақдим мешавад. Ҳар як серия 26 дақиқаро дар бар мегирад. ҳикояҳои собиқадорон, кинохроника ва босозии таърихро пурра мекунанд. биржаи байнибонкии асъори Москав ба муомилоти асъории Тоҷикистон ва рубл дар биржаи асъорӣ оғоз кард. Бонки Эсхата ва биржаи байнибонкии асъори Москав дар таърихи хеш аввалин муомилотро бо сомонӣ нисбат ба рубли русӣ амалӣ намуданд. Акнун тамоми муассисаҳои молиявие, ки ба платформаи асъори бонки Эсхата шомиланд, метавонанд аз рӯи ҷуфти асъори тоҷикии рубл амалиёт анҷом дода талаботи худро ба муомилоти асъорӣ қонеъ созанд, таъкид намуданд дар бонк. ёдовар мешавем, ки моҳи июли соли ҷорӣ бонки Эсхата аввалин бонк дар Тоҷикистон гардид, ки ба муассисаҳои молиявии ҷумҳурии Тоҷикистон платформаи электронии савдои асъори NTP-ро пешниҳод намуд, ки дастрасии мустақимро ба биржаи байнибонкии асъори Москав фароҳам меорад. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.